мавзӯе ки ҳоло шумо тамошо мекунед ин қисми дуюми мавзӯи гузашта аст. Барои шахсоне ки қисми якумро надидаанд, ман дар таги ҳамин видео ва дар комментария силкаи қисми якумро мемонам. ба болои силка зер карда қисми якумро тамошо кунед. салом дӯстон. имрӯз мо дар мавзӯи саргузашти нафаре суҳбат мекунем ки давоми моҳҳо дар уқёнуси Атлантика бе хӯроку об зиндагӣ кардааст. ҳоло шумо мефаҳмед ки ин нафар муддати дуру дароз дар уқёнуси Атлантика бо кадом мушкилиҳо рӯбарӯ шудааст? оё ӯ то охир зиндаву саломат наҷот меёбад ё не? мавзӯъро то охир бо диққат тамошо кунед, шояд назари шумо ба зиндагиву неъматҳои дунё дигар шавад. рӯзи 14 ду ҳафта паси сар шуд. Стив бениҳоят гурусна монда буд ва ба хулосае меояд ки таслим шуда ба маргаш розӣ шавад. лекин ногаҳон дар болои об моҳиро дида, яроқи моҳизании худро тайёр карда нишон мегирад. акнун барои мубориза бурдан бо ҳаёт ва зинда монданаш қавитар шуд. шаби 14 Стив дар даруни қайиқаш ором нишаста буд ки ногаҳон як овози аҷиберо мешунавад. баъди якчанд лаҳза зарба. ин зарбаи акулаи азимҷусае буд ки ба қайиқи Стив ҳуҷум кард. Стив бисёр тарсида буд. муҳим нест ки акула Стивро захмдор карда хӯрад. басанда аст ки танҳо қайиқи Стивро бо дандонҳояш газида сурох кунад. агар акула қайиқро сурох кунад, ҳавои қайиқ баромада бекор мешавад ва ҳаёти Стив ҳам ба анҷом мерасад. аз ҳамин сабаб Стив вақтро аз даст надода, дарҳол яроқи моҳизании худро гирифта ба танаи акула мезанад. баъди якчанд зарбаи Стив, акула захмдор шуда мегурезад. вақте ки Стив худро аз акула раҳо кард, ногаҳон дид ки ба наздикии ӯ як киштӣ гузашта истодааст ва дарҳол сигнали наҷот зада ба сӯи киштӣ фарёд мезанад. стив боварӣ дошт ки ӯро дидаанд, чунки он киштӣ бениҳоят наздик гузашта истода буд. ҳатто стив бӯи сӯзишвории он киштиро ҳис мекард.
аз хурсандии зиёд чӣ қадар обе ки дар захирааш дошт ҳамаашро нӯшид. лекин мутаассифона киштӣ ба наздикии Стив гузашта рафт ва Стивро мушоҳида накарданд. ӯ бениҳоят рӯҳафтода ва ғамгин шуда буд, чунки то ин роҳи баҳрии зиёда аз 2 ҳафта азоб кашида омадааст. акнун боз дар байни уқёнуси Атлантика танҳо монд. рӯзи 16 стив тамоми рӯзу шаб гирду атрофро нигоҳ мекард ба умеди он ки шояд ягон киштии дигар гузашта ӯро наҷот диҳад. давоми 8 рӯзи охир бисёр киштиҳо ба наздикии Стив гузашта рафтанд. стив ба сӯи ҳар яки онҳо сигнали наҷот мезад, аммо мутаассифона ягонтаи онҳо Стивро мушоҳида накарда ба паҳлӯи ӯ гузашта рафтанд. умеди ӯ аз киштиҳои баҳрӣ канда шуд. ягона роҳи наҷоти худро ҳаракат кардан ба сӯи ягон хушкӣ медид. стив ҳисоб карда аниқ кард ки наздиктарин хушкӣ яъне замин 1500 километр аз ӯ дур аст. ӯ дигар қувваи рафтани чунин масофаро надошт. бар зами ин дар захирааш на хӯрок монда буд ва на об. дар давоми қариб 1 моҳи азобу машаққат ин марди нотарсу боғайрат якумин бор гирья кард. ба худ мегуфт: ман дар ин ҷо чӣ кор мекунам? наход ман ба чунин азоб сазовор бошам. оё боз ба дидори падару модару оилаи худ мерасида бошам? дар ҳаётам бисёр нақшаҳои нотамомам мондааст. рӯзи 40 ҳарорати ҳаво рӯз то рӯз гарм мешуд. организми Стив ҳарчи зиёд об талаб мекард. таҷҳизоти обтозакунак дар давоми 24 соат ҳамагӣ ним литр обро аз намак ҷудо мекард. дар чунин гармии офтоб ин миқдор об бениҳоят кам аст. ба ғайри ташнагӣ ӯро боз гуруснагӣ азият медод. аз сабаби гуруснагии зиёд организм мушакҳои баданро мехӯрд. стив бениҳоят хароб шуда буд. рӯзи 43 стив яроқи моҳизании худро тайёр карда хост ки моҳиеро дошта истеъмол кунад. стив яроқро гирифта ба сӯи моҳӣ нишон мегирад ва зарба ба сӯи моҳӣ мезанад. лекин бадбахтона яроқ моҳиро не, балки қайиқи Стивро зада суроқ мекунад. ҳавои қайиқ бениҳоят тез хориҷ шуда истода буд. стив сурохиро бо дасташ дошта чӣ тавр маҳкам кардани ӯро фикр мекард. баъдан сурохиро бо латапорае маҳкам кард. аммо латапора ҳавои қайиқро пурра намедошт. ҳаво кам кам аз даруни қайиқ баромадан мегирифт. барои он ки ҳавои қайиқ тамом нашавад ва қайиқ таги об наравад, стив бояд ки ҳамавақт ӯро дам кунад. гуруснагӣ ва ташнагӣ басанда набуд, ба сари ӯ боз ин мушкилӣ пайдо шуд. стив шабонарӯз давоми 24 соат қайиқро дам мекард. рӯзи 47, 48, 49, рӯзи 50
давоми 7 рӯзи охир Стив шабонарӯзӣ қайиқро бетанаффус дам мекард, то ин ки қайиқ таги об наравад. дам кардани қайиқ барои Стив бениҳоят мушкил буд, чунки аз гуруснагии зиёд дигар қуввааш намонда буд. рӯзи панҷоҳум аз сабаби гуруснагиву нотавонӣ Стив дигар наметавонист қайиқро дам кунад. аз ҳамин сабаб ба маргаш розӣ шуда таслим шуд. дигар умеде ба зиндагӣ надошт. баъдан худро ба даст гирифта фикр мекунад ки агар ягон роҳ ёфта сурохии қайиқро маҳкам накунад, ба ҳалокат мерасад. стив даруни қутии ашёҳоро кофта вилкаи хӯрокхӯрӣ меёбад. баъдан латапораро дар гирди вилка печонида сурохиро маҳкам мекунад ва қайиқро дам карда месанҷад. хушбахтона ҳавои қайиқ дигар намебаромад. ӯ бениҳоят хурсанд шуд ва ин ҳолатро беҳтарин комёбӣ дар ҳаёти худ номид. рӯзи 66-ум охирон риштае ки ҳаёти Стивро нигоҳ медошт канда шуд. муҳлати истифодабарии таҷҳизоти обтозакунак ба охир расид. дигар имконияти ба даст овардани оби нӯшокӣ набуд. стив давоми чанд рӯз аз таҷҳизоти обтозакунак обро захира мекард. дар захирааш ҳамагӣ 3 литр об ҷамъ карда буд. агар то тамом шудани 3 литр об наҷот ёбад, хуб. агар не, дар даруни уқёнуси Атлантика аз ташнагӣ ба ҳалокат мерасад. рӯзи 75-ум захираи оби ӯ кӯлан тамом шуд. аз ташнагиву гуруснагӣ ҳатто аз ҷояш хеста наметавонист. дар назараш чизҳои аҷиб метофт. маргро дар бадани худ аллакай ҳис карда буд. рӯзи 76-ум субҳи рӯзи 76-ум Стив бемадору нотоб дар даруни қайиқи худ хоб буд. ногаҳон чизе ба қайиқаш бар мехӯрад. Стив мебинад ки ин шишаҳои пластикиянд. баъдан сарашро бардошта ба гирду атроф нигоҳ карда чизеро мебинад ки давоми 76 рӯз орзуи дидани онро дошт. ҷазира, хушкӣ, замин. ба чашмони худ бовар намекард ки рӯ ба рӯи ӯ замини сабз истодааст. стив бо дастонаш ҳаракат мекард то тезтар ба он ҷазира расад, лекин баъдан мебинад ки дигар ҳоҷати ин нест. субҳи рӯзи 76-ум Стивро моҳигирон ва истиқоматкунандагони он ҷазира наҷот медиҳанд. баъди наҷот ёфтанаш аввалин амале ки Стив анҷом дод ба сери об нӯшид. хурсандиаш ҳадду канор надошт. давоми 76 рӯзе ки Стив дар даруни як қайиқи хурд гузаронид, аз сабаби гуруснагиву ташнагии зиёд вазнаш 45 килограмм шуда буд. ӯро дар беморхона бистарӣ карданд ва давоми 1.5 моҳ табобат гирифт. баъдан бо падару модару оилаи худ вохӯрда ба онҳо гуфт ки умеди дубора дидори онҳоро надошт. Стив назару рафтори худро нисбати зиндагӣ дигар карда ҳар як дақиқаи ҳаётро қадр мекунад. Стив Калхан то имрӯз дар қайди ҳаёт аст.
дӯстони азиз, саргузашти ин шахс бояд ки барои ҳар яки мо дарс шавад. ҳама чизе ки дар ихтиёр дорем бояд ки ба қадри ӯ расем. агар видео ба шумо махкул шуда бошад, обуна шудану лайк монданро фаромӯш накунед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.